рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ, омилҳо, таҷриба, муаммоҳо. Таҳти ин унвон конференсия донишкадавии илми амалӣ дар Донишкадаи иқтисод ва савдои Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон баргузор гардид. Дар конференсияи мазкур магистрантон, унвонҷоён ва олимони ҷавон баромад намуданд. муовини директор оид ба таълим Абдуғафур Қайюмов зимни баромади худ аз дастовардҳои иқтисодиёти давраи соҳибистиқлолии кишвар сухан кард. гуфта шуд ки ислоҳоти иқтисодӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастовардҳои ҷомеа дар 20 соли охир бевосита бо фаъолияти созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти кишвар алоқамандӣ дорад. пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон борҳо зимни худ бояд ҳамчун заминаи моддӣ техникӣ суханронии худ қайд карданд ки танҳо иқтидори иқтисодии кишвар заминаҳои моддии таъмини амнияти миллӣ арзёбӣ мегардад, чунки дар солҳои наздик давраи нави технологӣ, иқтисодӣ ва сиёсии хоҷагӣ ҷаҳонӣ оғоз меёбад. ҳозирини гиромӣ, барои дарки дурусти ин раванд мо бояд омода бошем ва аллакай самтҳои модели афзоиши ояндаро нишон дода хусусиятҳои сифати онро муайян карда тавонем. тағйирёбӣ бо сурати симои геосиёсӣ, геоиқтисодӣ ва технологияи ҷаҳонӣ муосир дар назди кишварамон масъалаи таҳкими самти интихобгардидии рушдро ва дар асоси он таъмини амнияти миллиро мегузорад. дар конференсия маърузаҳои илмӣ дар мавзӯъҳои нақши минтақаи озоди иқтисодӣ дар баланд бардоштани рақобатпазирии иқтисодиёти минтақа дар мисоли вилояти Суғд, рушди сайёҳии экологӣ, омили пешбарандаи иқтисодиёти кишвар, таҳлили таҷрибаҳои муомилоти заргарии ҷумҳурии мардумии Чин ва хусусиятҳои ташаккулёбӣ ва принсипҳои ташкили низоми бонки исломӣ дар шароити муосир шунида шуд. конференсияи мазкур ҳамасола дар донишгоҳ баргузор мегардад, аммо тафовути он аз солҳои қаблӣ ва дигар донишгоҳҳо дар он мебошад ки докторантону магистрантон ва олимони ҷавон дар конференсияи илми амалӣ маъруза намуданд. масъалаи таъмини рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ умуман масъалаи бениҳоят бамаврид ва актуалӣ барои кишвари мо мебошад, чунки дар арсаи байналмилалӣ дар низоми иқтисодӣ тағйир ёфта истодааст. рушди босурати иқтисодиёти ҷаҳонӣ, тағйирёбиҳои геосиёсӣ, геоиқтисодӣ ва технологӣ водор карда меистад ки кишварамон ба таъмини рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ аҳамияти аввалин дараҷа дорад. раёсати Донишкадаи иқтисод ва савдои Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки мақолаҳои беҳтаринро сарҷамъ оварда барои таъмини рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ ва таъмини модели инноватсионии индустриалии кишвар замина гузорад. гузориши Ганҷина Олимова, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.